ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанон, подписчикои канали ман. Имрӯз ҳамватан подписчики беҳтарини мо барои мо навори самбусаи тайёркардаашро фиристодааст. Аз аввал то ба охир тамошо кунед. Барои тайёр кардани ин самбусаи слоёни орд, як дона тухм, желатина зардии тухм, каме қаймоқ, сметана ва намакоб лозим аст. Ҳатман намакоб кунед, яъне намакро дар даруни об ҳал кунед. барои ин ордро каме шикоф мекунем, байнашро лупа мекунем, нигоҳ кунед. Сипас зардии тухм, қаймоқ, сметана фарқ надорад, нигоҳ кунед. ҳаст қаймоқи ғизонокиаш баланду паст, фарқ надорад. меандозем. акнун каме намакоби тайёркардаро ҳам меандозем, яъне ки акнун хамир мешӯрем. дастатон дардро набинад ҳамватан. аз аввал то ба охир роликро тамошо кунед, нигоҳ кунед. хамир мешӯрем, хамири самбусаи слоёнӣ. ин самбуса аз самбусаи муқаррарии мекардагӣ мо фарқ дорад, яъне ки ҳамватан тарзи дигар кард, яъне ки қаймоқ андохт. бисёриҳо қаймоқ намеандозанд. масалан ман қаймоқу тухм намеандозам, вале аз ин пас меандозам. бисёр ба фикрам маззааш дигар хел мешавад. акнун хамири мо омода шуд. бисёр муш занед ки вай шавад дамхӯра. нигоҳ кунем, мегзорем 30 дақиқа хамирро як тараф. 2 зволача гирифта ё ки 3 звола фарқ надорад, вобаста ба ҳамун хоҳишу худатон, малакаи худатон. нигоҳ кунед. акнун равғани маска, равғани гов, равғани хазар худатон медонед. барои слоён кардани он вақти тунукунӣ шумо метавонед аз ин равғанҳо истифода баред. хамирро 30 дақиқа гузоштем, тайёр шуд. акнун ки хамири мо дам хӯрд, мо бояд хамирро ба тунук кунем, яъне ки бо як маҳорати том тунук кардан дар кор аст хамирро. нигоҳ кунед, хамирро тунук кардем. бисёрам тунук карда аз болои якдигар равғанро мешакему, ба хамир вай мекунем, мемонем зволаҳои гирифтагира, яъне ки ҳамватан аввал якта звола гирифт, равған шакид, баъд аз он як зволаи дигар. дӯстои азиз, бо равған мешакад ва мисли рулет мепечона. нигоҳ кунед, хелиша худатонам метонед мисли рулет печонда онро мебурад. нигоҳ кунед, нигоҳ кунед дӯстои азиз. акнун дидена чӣ слоёни омадагиай. акнун ина мо кам-кам тунук мекунем. нигоҳ кунед, кам-кам хел аввал як тараф мегузорем, баяла бо тира вай чӯ, яъне ягон чӯи майдатар бошад хубтар аст. мо ина мисли нонча тунук мекунем. нигоҳ кунед, барои самбуса мо байнашро мо тунук намекунем аз 4 тараф, барои он ки самбусаи мо бамазза шавад. барои самбуса начинка мо тайёр мекунем аз фарш, яъне ки равғани думба агар бошад ва пиёз, зира. ғайр аз зира шумо метавонед дига чизо мандозед, вале ҳамватан мегӯяд ки ман фақат зира меандозам, яъне ки зира бо хубтара. нигоҳ кунед, акн тунук кардем ҳамаи қилчачаҳои самбусамона. нигоҳ кунед, начинкамона мемонем дӯстои азиз ва треугольник, яъне самбуса мепечонем. маҳорати пазандагӣ ҳамватан беҳамтон аст. худованд фарзанди хубу солеҳ ато кунаша. ҳама каса дуо мекунем. нигоҳ кунед, самбусаҳои тайёр кардаи подписчики мо чӣ қадар ҳамаш якхелаум аст, ҳамаш аккуратна, ҳама треугольник якхел меги ки вазнаша кашидагӣ бошанд. нигоҳ кунед, ҳамаша мо кардем. акнун мо зардии тухма мешиканем ва болои ин тухмҳои худро бо зардии тухм мо мешакем. метавонед ки даи кунҷит андозед, вале ҳамватан бе кунҷит тайёр кардаe. ҳар кас мувофиқи таъби худаш тайёр мекунад. акнун самбусаҳоро дар ҳарорати дар духовка мегузорем дӯстои азиз. нигоҳ кунед,
در دуховка мегзорем ва дар 30-25 дақиқа дар ҳарорати 200 дараҷа 250 вобаста ба духовкатон мепазем. Самбусаи ҳамватан тайёр шуд. Нигоҳ кунем, маълума ки резонакай бо иштиҳоай барои ифтортон. вақти ифтор тайёр кунем. Барои мо фиристонӣ агар имкон дорем, мо дар эфирамон мегзорем, яъне дар каналамон. нигоҳ кунем, маълум аст ки бисёрам самбусаҳои бамаза мебошад. ҳамватан ба шумо ташаккури зиёд барои чунин самбусаҳои бомаза бо иштиҳо дар ифтор. умедворам ки хонандаҳои азиз шумо ҳам як сири яъне катбонагӣ яъне ба самбуса қаймоқ бисёриҳо қатъӣ намекунанд. шумо ҳам ёд гирифте бо мо бошед. ба ҳамватан бори дигар ташаккури зиёд. саломат бошед.